бардору 50 та iPhone 15 Pro Max овардагим телефонои гизала iPhone 15 Pro Max бардору ино 1400 ёбтавиш кардем бардору лайкора бизанем видеои нав мекунем бардору шумо намия iPhone 15 Pro Max 1400 сум ино бардору 50 та овардагим любой наму свет шаста ино бардору шумо телефон биёрем болош сумете алишида ай пеш гавадан шаҳри Қурғунтепа кучаи баҳор магазин якайсм ҳама деконда 400-500 сум арзон мета бардору бо телефонотуна плюс алиш мекунем метам ино марҳамат бардору ин iPhone X iPhone X 1800 сум инаиш X корпуси 12 дай 2000 сум ино бардору тамошо кунед телефони рехтага S20 S21 S23 S22 A53 любой модель телефона сериали ми Note 11 65 гизала 1600 сум 128 га ина хонор XHI дая зурая 2100 сум ая зурая не A23 1600 сум ина бардору ина Note 12 доре пачка 65 зурая 1800 сум ина Note 11 Pro 2200 сум ина тамошо кунед бардору шумо телефона истифода бурдаги биёрем болои сум бутен алиш мекунем метам то магазини мо шаҳри бухтаре кучаи баора бардору TikTok YouTube да канал дорум дар YouTube ҳам канал дорум дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанем бардору дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷе ина бардору кадом ашар душанбе ашар ривада дар шаҳри Кулук мақсад айраҳои дур миен шумо телефон метем болои сум метем алишида бардору ба телефон гап намезанам фақат магазини якай сапон биен телефонҳои беуд дорем нав дорем ина тамошо кунед iPhone 15 Pro Max пачка 1424 дорем A34 A54 Redmi Note 12 1 плюс A14 ба нархи арзон бардору марҳама ина тамошо кунед бардору TikTok ашмо бениҳоят миннатдорам ки қадасгирӣ мекунем бовар надоштам ки одамон масафара дастгирӣ мекунад пас шумо қабисо мешава бардору раҳмати калон ҳаматонда ки қадасгирӣ мекунед сарпанои худо бошед